Ассалому алейкум дӯстони азиз, созе назе саломатиё хубай. Бисёри тамошобинони мо хоҳиш карданд ки имсол шумо фақат материалҳои қиматӣ навор гирифта истед, арзоноям нишон тиҳед. Марҳамат духтаро, ин амирӯз анамихали навори паплинои арзонтар пешниҳод мешавад. Агар дар хотир дошта бошед, порсол ино се либосаш 200 сомон буд, яъне 66 сомон буд либосаш. Ҳозир бошад 60 сомон шидагай. И ҳамун доин ваёяй дубайскиёи якум сорте ки порсол будан ку ҳаваёяй духтаро борои склад. Ира санг мезанан 180 мерава. Леке ҳозир без санг аксияда 60 сомони шидагай. Марҳамат каседа дар корай нависен духтарако. Ира бинен чӣ хе гулои хушрӯ дора, ҳамаш гулои фасонай. Марҳамат доставка дорем. Касе ки доставка мехоҳа, рақамҳо ҳаст дар рӯи экран. Нависен, мо доставка мекунем. Иша бинен, ина игл медонед, заминаш сафед нест, ай хеле кабуча заминаш, ҳамирам ба ҳисоб гирен духтаро. Барои ай ҳами гил сафедчам доранда, аммо тамом кардагем сафедча. Ана бинен, иглам хушрӯай, гили капля ай чанд расветка буд, тамом шидагай. Ира бинен духтаро, ҳамаш дубайскиёи оригинал духтарако. Як либосаш, яъне 3 метр 60 сомон. Марҳамат, касе да доставка дар корай, рақамҳо ҳаст дар рӯи экран. Нависен, мо шумо да доставка кунем. Ана баъд бо ҳозир як таидга нишон метем, аи ҳами ду либос мондагиай духтаро. На касе ки успед куна, метавонен ки харидорӣ кунен, леке кам мондагиай. ҳозир бо духтаро як таидга гили хушрӯви евростилай, ура мехоҳам шумо да нишон дитем. ғавсиша бинен, мана аҷоибак. Хулас, ҳамашон намхе ғавса какан. Мана паплин ғавси хушрӯай. Анами бая бабочкара хушрӯ мегирифтан тамошобинои мо. Марҳамат, ина бо я рулони дигам бромад ай склад. Метавонед аз ами бабочкаям дархост кунен. 60 сомон як либосаш. Баъд ай капляе ки ҳозир ман сирхша шумо да нишон додам, сабзшам ҳастай. Ина марҳамат. Ана баъд тамошобино гиле ки бисёр харидорӣ карда буданд, анами гила ира барои платья бисёр мегирифтанд. Ина бинен чӣ гилаш хушрӯвакай. Иям ҳастай, инами қа мондагиай. Ҳамия 5-6 либоси дига мондаяй тамом. Инчунин ира беҳад бисёр гирифта буданд. Ана инчунин рамашкара бинен хушрӯгиша. Хулоса ҳамаш хушрӯвай, ҳамаш аму порсол доштем, ҳаму дубайскиёи порсола оригиналоян. Хулоса касе да дар кор мешава, фақат скриншот карда партоен, гӯен мода доставка дар кор, доставщик бурда метиҳад. Доставщики мо занакай, бо дили пур хоҳарони азиз метавонен дар WhatsApp нависен, шумо да бурда дар хонатон метиҳанд. Хулас як либосу 60 сомон. Бо ҳамин навори имрӯза ҷамъ баст мешавад. Хайр, саломат бошед.